ассалому алайкум бародарои ҷон, созен хубен? Саломатитон хубай? Худованд ҳар яки шуморо нигаҳбон боша. Ва бародарои ҷон, гуфтаниём ки моҳи шарифи рамазон як бори дигар муборак боша. Ва бачаҳои чайҷон, ҳама каса якдонагӣ лайка меҷақем, илтимос ва ҳатман подписатся мекунем, колокольчикалар гилён мекунем. бародарои ҷон, имрӯз 28 апрел соат 8:21 ба вақти Москва бегоҳ ва 10:21 ба вақти Тоҷикистон бегоҳ. курси имрӯзаи мо бародарои ҷон 1000 рубли мо чӣ хеле ки мебинен, бародарои ҷон 1000 рубли мо 173 сомону 45 дирам. доллар бошад $13.94. бародарои ҷон, илтимос ҳама каса подписатся кунен. ай худованд орзу мекунем ки ҳама соҳиби хонаву дар шаванд, бачаҳои безан зандор шаванд, зандорҳо соҳиби фарзанд шаванд. боқӣ сарбаланду обод бошед. худованд ҳар як шуморо нигаҳбон бошад.